Салом, мухлисони азиз! Агар мехоҳед, ки ба мисли ман фарбе шавед, Агар мехоҳед, ки мисли ман хароби химчамиён шавед, агар дар бадани шумо сафедшавии пӯст дида мешавад, агар мӯи сари шумо мерезад, пас аз номи канали мо, Фахриддини Арабшоҳ ва Манижа, ба ширкати Софсавдо муроҷиат кунед. Рост мегам. Ота мошинам харидай. Ҳеҷ ин мошинара ман нафаҳмидам, ки чӣ хели кирта медузӣ, чӣ хел гирён мекунӣ, чӣ хел мекушӣ. Ҳеҷ нафаҳмидим. Амирама ман чӣ хел медузум? Пага хонаи шум мерам, ба биган: як кирта будуз, я лав як курпачара будуз. Натонум духта, айб мешава. Хай, кози отам бия, кой отам пурсим, ку хариданда харидай. Ака вақти хариданда ман набудам ку, мепурсим, хай, ку чӣ хел гирён мекунанд, чӣ хел мекушанд, баъд мефаҳмам. Не ки отам гуфтастае, ки шу мекунӣ. Ина ман шура мекунам, чӣ кор мекунам ман шура? Ҳеҷ нафаҳмидам. Хай, майли, як чизе ки дар насибу тақдир бошада, кай насиби тақдир гирехта намешавад. Бе барои химая шеър бихонум. О бахт, бахти аввалай, бахти дуюм дарди сарай, бахти дуюм дарди сарай, дарди сарай, бахти дуюм дар бадарай. Офтоб задай дар таҳаки долонуме, э ба отаи меҳрубон ма хонабонуме, э ота мегае: Манижаҷон, шуд метуме. Эй отаи ҷон, намедонум чит бугуме, эй отаи ҷон, намедонум чит бугуме, эй отаи ҷон, биё ки шум натее. О бахт, бахти аввалай, бахти дуюм дарди сарай, бахти дуюм дарди сарай, дарди сарай. Обравонай мерава, дихта мемонай мерава, хона рӯ бидодаше, пага ба савдо мерава. Обравонай мерава, дихтар мемонай мерава, хона рӯи дадаше, пага ба савдо мерава. Худоҷон, бахтат бита, дихтарам. Омади, отаҷон? Омадам, бачаҷон. Хеле Отаҷон. Наз. Мешавам. Ҳама тинҷ? Отаҷон, ҳичи ҳамира нафаҳмидима. Чира нафаҳмидӣ? На гирон када тонистам, гуфтам, як кирта медузум, натонистам. Кирта медузӣ? Ёд мегирӣ, бачам, касб ҳунара ёд мегирӣ. Ана бо як чизеш ки хубуш, ки хуштоманат, бачам, хуштоманат дузанда будай, бо он нишонат мета. Бачам, чиша ёд нагирифтӣ? Мора гуфт, ки ба орзуву ҳавас тамоми чизи дунёро ман худам гирифтагим ша. Гуфт, ба духтартона гуфт, гирифтагим, ам бачам нағз шидай. Гуфт, ба духтартона гирифтагим неки. Гуфт, хитон бутон, гуфт, якта мошинаш бигирем, баста баром қимая мошинат гирифтам. Бачам, ёд мегирӣ, зиқ наша. Отаҷон, хурсандия? Барои чӣ хурсандам? Акмара шумети, хурсандия, ота? Эй бачаме, бачам, ту намефаҳмӣ охи, ту намефаҳмӣ оли, охи зиндагиро оли, ту ширинии ҳаёта намефаҳмӣ. Духта бояд шавҳар куна. Шавҳар барои ту бо дар зиндагӣ мисол тамоми чизи дунёро муҳайё мекунад. Ту чизе бихоҳӣ, барои тура шавҳар муҳайё мекунад. Занак бемардак намешава, мардак безанак. Бачам, э оли мерай хонаи шавҳарат, аку шукни, бачам. Хай, бачам, афсӯс, очат набуд, ки буфаҳмонад. Охи очат мешид ку, тура мефаҳмон. Бачам, чӣ кор кунем? Хай, ҳамин хелай зиндагӣ. Ишоло ту шуку бираку ба дараҷаи оли, бачам, мефората, ки гиря нака, гиря нака, гиря нака, шу мефората. Бачам, зиндагӣ анами хел мегзарад, фаҳмидӣ? Хай, бачам, зиқ наша, зиқ наша. Оли очат мешид, бачам, ҳама чира тада мефаҳмон, ҳамаша мефаҳмон. Гиря нака, духтар ба нози дадаш. Гиря нака, гиря нака, худо бахтат бита. Ирӯзам худованд ҳар каса муяссар намегардона. Бачам, имрӯз ба ина орзуот расидӣ, зиқ наша, бачам. Ту ки рафти хонаи шавҳарат, бо ма худам бо фикр мекунам он тарафша. Хай, гуфтум, домоҷон, биё дар хона, якта духтари якаву ягона дорум, там як бачаи якаву ягонаи. Хай, отаву очаш розӣ нашиш. Гуфт, ҳамун хонаву дар ҳамун духтари худат мешава, ҳамин бачаи ман мешава. Хай, отаҷон, ҳамаша фаҳмидиму, леки охир ма дар зиндагӣ тайёр нестим, отаҷон. Намедонам, ки пастию баландӣ чӣ хелия, хонаи хисру хуштоман чӣ хеле. Ак хонаи химонда хурдам гаштам, тайёр нестим, отаҷон. Яки хона ва ё бирам, ки дига хел боша рафтор ва зиндагишон. Чӣ хел мекунем, отаҷон? Бачам, ту дар зиндагӣ, дар хона ки рафтӣ, хонаам шавҳарат рафтӣ, ту аввал иззати эҳтироми шавҳарта ба ҷо биёр, ай мардакта, фаҳмидӣ? А ана баъд хисру хуштоманта дӯст бидор. Оли бо ака меҳри модарирам ки надидӣ, оли ӯ меҳри модарира ма боварӣ дорам, ки ӯ якка писар ки ҳастай, ӯ хуштомани ту туда нишон метам меҳри модара, тара дӯст медора. Агар ӯ тура дӯст намедошт, намегуфт, ки ман тамоми чизи дунёро дорам, ҳеҷ чиз наёр, фақат як мошинак ба ҳам духтар табагӣ ёд бигира. Аки мошинара ман барои гирифтам, камтар дер гирифтам, неки мефаҳмидам, агар барвақттар мегирифтам, ки ту ёд мегирифтӣ бо хуштоманат, ваҳ мегуфт бан барои хеле духтар. Фаҳмо, фаҳмо, отаҷон, ака, ҳамаша фаҳмонден маву. Неки, отаҷон, як гапи дига, саволи дигатон метам. Баъд дар ҳами давоми зиндагӣ ман чӣ кор кунам, ки шавҳарам ай ман розӣ боша? Ту чӣ кор кунӣ, шавҳарат ай ту розӣ боша? Бачам, дар хона ки рафтин, мисол, баъди туй, мардак дар зиндагӣ 6 моҳи аввал гап мезана, занак гӯш мекунад, фаҳмидӣ? Фаҳмо, фаҳмо. Фаҳмидӣ? А ана боз 6 моҳи дига занак гап мезана, мардак гӯш мекунад. Ишам фаҳмидӣ? А 6 моҳ мардак мега, занак гӯш мекунад? Бале. А баъди 6 моҳ бо занак мега, мардак гӯш мекунад? Ҳо, ана бо баъди 6 моҳ бо занак мегаву бо мардак гӯш мекунад. А баъд давоми зиндагӣ чӣ? Давоми зиндагӣ, агар, бачам, иншолло, ки соҳиби фарзандои бисёр кишидин, бо чанд соло мегзара ку, ҳавлида мебироен, ҳардатон додувой када гап мезанед, ҳамсоё гӯш мекунанд, фаҳмидӣ? Э, не. Эҳое, занак, э, занак, хоб ё хоба дӯст медорӣ, занак? Ҳамин ҷиҳат таксар намедорам, тайсар ме ин ноинсофида таи сар хитамудай фасон таксариҳои мулоимау инави дар сарам, дар тахтаи диван. Э, бо мурде мо дар ҳама ҷой таърифа ки зани мо хелӣ, зани мо хелӣ. Ҳамин зана таъриф накунӣ. Э, салом алейкум, сози, тинҷӣ, саломатиёт хубай, ҳама тинҷай? Мешава, мешава, хуби, тинҷӣ. О, ака, дига мо хоб надорем, чо кунем? Як соат 12 шаб мешава, баъд ҳами имо чи интернет бепул мешава ку, баъд дига имо да медорем, инстаграм да медорем, ютуб да медорем, баъд дига ҳама чиз тамошо мекунем. Иҷа ҳам хеле дига, охи дига кризиса, кризис, вазъият безе беозӣ, пул нест, гул астая, пул нест, мул астая, нест. Туй чӣ хел шуд? Туй чӣ хел шид туй? Э, не, ҳофизо ки буданд? Э, зур мехона ӯ, ам Михаил Ламаносӣ, уф уф накун мегам, ӯ зур мехона. Ӯ бо кӣ буданд? Ам 3 сол гузаронди? Э, хай, акн натонистем, мо натонистем омада. Бахшиш, бовар ки, бахшиш, э, Азамҷон, бахшиш, бовар ки, мо қарздор. Хай, баъд туи фарзандота мебуд, туи хита ки падарка меоварда будем қати янга. Чӣ хеле ба шав хуба ё рӯз меган ку, шават хуба ё рӯзо, ҳардуш ягай, девона. Янга чӣ хеле, янга, янга созе охи? Аба сиёсат ҳам, сиёсатое ки мекардӣ, ҳам сиёсатое. Э, баъд ӯ духтар нафаҳмид, духтари дӯстш медошти, нафаҳмид, наомада, наомад. Ӯ қасам хӯрда буд, ки мерам рӯзу тию тарӣ мекунам, мерам дар саҳнаи майдони тӯй хелӣ мекунам, хелӣ мекунам. И мерам дар тахт, мерам дар бари арӯс, хума мекушам, мечико мекунам. И рута сиё кунам, гу па дӯст дорям, шайтонам па. Созай, тинҷай, кай ки биём. Э, зура, э, зани ма зура, э. О, бечора меяд, нигоҳ мекунам, ки ҳам бечора ҳам таи телевизор иштагӣ шавод, нигоҳ мекунам: омади ай съёмка, омади? О, мегум, хай, омадем, чико кунем? Хай, барои зиндагӣ мерем, съёмка мерем, хай, сисе, чико кунем дига? Ба дараҷаи оли зурай. О, ҳамқа дӯстш медорам, ки маҳтова, э, зани ма маҳтовай, маҳтов, инам рӯшани маҳтова дагӣ. О, дигар чироғ пуроғ, лампочка дар кор нест. Хона медорам ку, медонам, мегум, дар хона ягон нури офтобае. Ҳами ҷогада медорам ку, ҷогада медорам, э, Азамҷон, ин ҳами ҷогада медорам ку, дар бари зам ҷогада медорам ку, инам хеле айдаруни ҷога куни, хеле нур мебора, нур, я намуд нур мета, я намуд рӯшноие мета, ки ба дараҷаи олӣ. Ва, э, Азамҷон, хай, хушбахт бошӣ, хирсанд бошӣ. Як борга бароят бахт мехоҳам, ҳамун янга ошаки ҷонаки чава, як умр. О, ҳамеша ҳами хеле любовь дошта бошед нардито, ранги маву янга. Майли, шаби хуше, Азамҷон, зинда бошӣ. Хоб ку, ҳами Азамҷон, баланд баланди баъд гап бистам, дар ҷогаем, бовар кар, аки янга тай хуб нахезону бохи, бечора шалпарай. Хай, бо сар бо чақчақ мекунем. Майли, майли, хуб, гап нест, майли. Эй, Азами, Азамам зандук шидӣ. Ҳамин бечорам аям Россия рафтара, я чиши, бовар кар, ҳам зан маяма хабар бигирам. Занак, э, занак, ай, э, рутабат кунам, е, нури хонадоне.